ҳар савдогар беинсофӣ кард, бой дод. имонаш сӯхт. ҳар ке аз бахилияш намонд, бой дод. ҳар ке ҳамсояашро озор дод, бой дод. ҳар ке бо рафиқу дӯсту ошнояш накӯӣ накард, бой дод. ҳар ке намози риёкорона дошт, бой дод. ҳар ки ба намоз омаду аммо аз ба ҷои тоат ғайбат мекард, масхара мекарду нописандӣ ва такаббурӣ, бой дод. савдогарони дурӯғгӯ ки гӯё тахфифи рамазонӣ карда буданд ва ҳамзамон мизоҷони ба қавли шантаж, бой доданд. дар корҳои ҷамъиятӣ ва ободии гӯшаи диёр саҳм нагузоштану баръакс сӯистифода кардан ва хайрро ба манфиати худ истифода мебурдаҳо низ бой доданд. ҳайҳот ки моҳи раҳмат рафт. ки чӣ бурд кард, худаш эҳсос мекунад. агар аз сидқ тавбаву тазаррӯъ карда бошад, ором гирифт. аммо агар накард, хиҷолат аз вуҷудаш дур нахоҳад шуд.